салому алайкум дӯстон ва бародарони азиз. дар барномаи имрӯза бо ҷонвароне шинос мешавем ки силоҳ доранд ва худро ҳимоя мекунанд. пас то охири барнома бо мо ҳамроҳ бошед. шабушки дарёӣ. ин ҷонвар дар филмҳои тасвирӣ барои шумо ошност, махсусан дар филми тасвирии ҳаёти ҳашарот, ки дар он филм маликаи мурчаҳо як дона аз ин ҷонварро ҳамчун ҷонвари хонагӣ нигоҳ медошт. ва кафшдӯзак ё худ момаҷӯяк шабушки дарёиро бисёр дӯст медорад ва онро ҳамчун хӯрока истифода мебарад. аммо чун момаҷӯяк ба ин ҷонвар, яъне шабушки дарёӣ наздик мешавад, шабушки дарёӣ аз худ мояе хориҷ мекунад, ки ба момаҷӯяк мерасад ва момаҷӯяк аз ҳаракат боз мемонад. дар натиҷаи аз ҳаракат боз мондан аз гуруснагӣ зиёд мефавтад. муши оҳумонанд. чунон ки шумо дида истодаед, ин ҷонвар ба оҳу монанд аст. аммо хосияти фарқкунандаи ин ҷонвар дар он аст, ки вақте ба дом меафтад, яъне асир меафтад, ӯ имкон дорад ки думи худро қатъ кунад. ва вақте думашро қатъ кард, аз асорат озод мешавад ва дубора думи ӯро рушд мекунад. мурчаи малайзиягӣ. ин ҷонвар дар ҷангалҳои ҷанубу шарқи осиё зиндагӣ мекунад ва маҳорати бисёр хатарноку маргборе дорад. мисле ки дар баданаш бомба дошта бошад ва ҳар лаҳза имкони таркиданаш ҳаст. чуноне ки медонед, оилаи мурчаҳо як системаи бисёр мураттаб ва бонизом аст, яъне онҳо иборат аз малика, коргар ва дигар табақаҳо мебошанд. ҷонвари коргар, яъне мурчаи коргар аз лона дуртар дар посбонӣ меистад ва замоне ки хатарро ҳис мекунад, худро метарконад. вақте худро метарконад, мояи ҳушдордиҳанда ба мурчаҳо паҳн мешавад, ки ин мояи саммист ва ба душман низ зарар мерасонад. ва ҳамаи мурчаҳо иттифоқ мекунанд ва лонаи худро муҳофизат мекунанд. малахи обҳои ширин. ин ҷонвар ҳамчун хӯрок дар аксар давлатҳо истифода бурда мешавад, ки онро обпаз карда мехӯранд. аммо ин ҷонварон дар чин хеле боғайраттар ҳастанд ва ба ин кор таслим намешаванд ва ба марг тан намедиҳанд. вақте онҳоро дар дег меандозанд, онҳо кӯшиш мекунанд, ки аз дег бароянд ва вақте узве ба баромаданашон халал мерасонад, он узви худро қатъ мекунанд ва ин узви қатъшуда дубора дар бадани онҳо рушд хоҳад кард. ҷонвари навбатие ки дида истодаед, ҳамагӣ 2 сантиметр ҳаҷм дорад, аммо бо вуҷуди ин ҳаҷми хурдаш силоҳи маргворе дар пушташ дорад, ки ҳамин ки душман наздик мешавад, силоҳҳоро ба тарафи душман мепартояд. ин силоҳҳо ба бадани душман расида ӯро аз ҳаракат манъ мекунанд ва ҳатто ба марги ӯ бурда мерасонанд.
وقتی 8 فوت تخم میماند آن را با تمام وجود و قوه حمایه میکند و حتی از جانش هم دست میکشد، یعنی از خوراک خوردن باز میماند و تنها آن جانورانی را میخورد که به نزدیکی او میآیند و شکار نمیکند، یعنی برای شکار هم باشد تخمهایش را ترک نمیکند. حتی بعد از برآمدن نسل‌های جدید از تخم هم نمیخورد، یعنی از این رفتارش دیده می شود که این جانور خودکشی کرده ایستاده است. به نظر شما چرا او خودکشی میکند؟ مگر امکان ندارد که حیاتش را دوام دهد؟ می توانید فکرهای خود را در زیر نوار نویسید.